ду хонагаи фуруши дар гардиши Ленинград, Нохия Рудаки мебошад. Дӯстони азиз, ду хонагаи пурра седатреза дорад бо масоҳати 67 метри квадратӣ дар 7-ум ошонаи бинои Новостройка. Худи бино аз 8 ошона иборат аст. Бино лифт дорад. Дӯстони азиз, айни замон каме корҳои таъмир рафта истодааст, камтар пас лифта сар метиҳанд. Дар хона монтажи барқ кардагӣ, хум, семент ҳамаш ҳаст, ҳамаш меистад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали дом тиҷей занзира пурсун шавед. Наволмона шуруъ мекунем. Дар инҷо даромадгоҳ мебошад, ҳоҷатхона, ҳаммом алоҳида, дар инҷо ошхона, ҳуҷраи хоб ва меҳмонхона. Аз ҳоҷатхона бо ҳаммом шуруъ мекунем.